Ассалому алайкум, подписчикои канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. Наворо сар кардем аз молбозори ноҳияи Дӯстӣ, Чоршами бозор, Яравтӣ. Гови савдошудаги, гови гусаладор, саҳару бега 3-4 то 5 литра шир дорад гуфта фурӯхтагиаш 13800 сомонӣ. Мана ин гусалачааш. Гусалаш буқача будааст. 13800. Наворора давом метем майда. Иншаллоҳ ҳамаи номоди молора навор мекунем. Ва шумо фақат лайку комментария дастгирӣ. Якте дига гови гусаладор. Гусалаш буқача. Шириш чанд қаяка? 5 литр саҳару бега. 20000 нархаш. 16800 сомонӣ бозор кардаест. Ҳозираш додагӣ нест. Мана чочош. Тамошо кунед. 20000 муомилаш кати. Ё сеимзоя, ё деимзой. Мана гусалаш. Дошида гуноҷинчаи зард барои молкунӣ. 5800 сомония. 5600 сомония будааст. 800 не. Гуноҷинча ҳози барака шудагиай. Подписчикои азиз, ина бисёр мепурсен гови гусаладори ёш. Дуюм гусалаш будааст. Ҳами тақрибан 2 ҳафтааш мондагиай. 13800 бозор карда. 13800 бозор кардаеста. Чочорша бинем. Чочош. Сина када. Қариб ки тайёр шудагиай. Дер 2 ҳафтааш мондагиай. 13800 бозор кардаеста. Ҳозираш додагӣ нест. Рақами телефон. Канал дорем Рамазон ТВ 01 зара бедуя. Рақами телефон тамон. 93 93 53 62 63. Адрес? Адрес Қабадиён. Қабадиён. Харидоро бошам аздамам. Даставкаш ҳаст 13800 надодай. Ягон чи пушкина метия? Ягон чи пушкина метия? Дига мола боша ёфта медем. Тамом. Канал мекадаги. Савдо шидастай гови буғуз. Гови ёшайнеки. Хоб соҳибаш 7 моҳ гуфтаста, як яду кас дид, ҳоли 7 моҳ нест, ай 7 моҳ камтар ай мега. Хулас буғуз айда. Хоб 13200 сомонӣ харидор кардаеста. Ҳозираш додагӣ нест. Моли ёшай. Сина кадаги ай. Мана шохуш. داخلی مزار ندار 100 سوم 50 سوم رفتی 50 سوم آنچه 15 Ардша 15. 8 ними гуноҷино барои молкунӣ. Гуноҷинои хеле маълумае ки созай, хеле шӯрак, солимай. Сами главни моли солимай. 8 ним ҳазорӣ муомила дора. Ҳар душа бозор 15000 кардаистай. Ҳозирашта надодааст. Марҳамат. Бародаро нархи гусалаҳо 6 ними. Чанд моҳани но тақрибан? Но зард буқача, ина дуташ гуноҷинча. 6 ним ҳазорӣ. Буқача ҳамун нарха? 6 ним ҳазорӣ ҳамаш. Муомила дора бо. Тақрибан чанд моҳай? 4 моҳ 5 моҳ. 6 ним ҳазорӣ муомила. ин буқачаро чанд кадака? Чанд кад бозор? Кадан? Иронаша чи? Қариб 6. Таи 6 инора кадагиай. Хоб 6 ним буқачаро кадаеста мегам. ира 6 ним бозор кадагиша гуфтаеда. Омад чанд бор пурсидум. Камтар нодуруст фаҳмидем мо. 6 ними буқачаро кадагиай. Хоб иноша таи 6000. Май буқа савдо шидестай бародаро, буқа барои бастан. 8800 сомонӣ кадаестай подписчикои азиз. ҳозираш додагӣ нест. Ҳали савдо рафтеста. Гузар охе?
8800 kadaysa. O'zirashda dodagi neist. Savdo shidesta manai buqacha. Qachoy eshbek savdo qilsa o'zi. Tamam, o'zi megirim. Xo'p, 91 kadaysa bu o'zi 92 da bromat. Вали ham надо, savdo raftesta подписка aziz. O'zi agar savdoshо baqab qadem bu meburim. Xo'p, ba'd anay buqam savdo shidesta. Savdosh dadiga jo raftesta xidish dayja. Yo 12000 narxish muomila dora 11000 somoni xaridor kardesta. O'zi rashta dodagi neist подписка aziz. 11000 خریدار کشوکش دارم. داشتید منای بقچه‌ای سرخک کم کم میزد است نکی 7000 سومانی سودا شفات چی عزیز حوزی برکت شید 7000 سومانی کم کم میزد. یا دو تا بقای فاربه سودا شده است. Kanda harbi yani. Xaridor har şey acaba 15000 kadar dodagi neist. 16000 bitimega xona bar. Yagon roz biqab naxord yagon kasali bromad gardonda megirmega. Xurdaraf hamash 100% boshamaga 16000 ham etimega. Ekoli savdo napuxta. Mola xarob ayda. Mana navangi buqay barodarom savdo shidaga 92 kadaysa bud 94 da savdo shud 9400 somoni. Inosh ham savdo shidaga lekin narxoshni namidonim. Buqay Karpat savdo shidaga 15700 baroy zot ham so'zay baroy bastaram. 16 kadaysa na 300 сум болои 16000 kadaysa подписка aziz. Xushro binencha Xaynaza 20000 20000 Karabinen çıkıyor üstün gavs Qay pahma Parodasham xushro Bazeb Yakinim solavdas Yak solav dumoa 20000 Çankat bozor 18000 bozor kadaysa Kilo barkasham pursidan Ya Amxel 18000 bozor kadaysa Oy bastan Bukaneki üstün gavs xushro Hamma josh kheli pahmi base xushro Ona İşam ayaqda İşam ayaqda aka Xo'p İşam ayam odamdas ira 17000 somoni kardesta bozor Haramat Vaya baroy parodash 1000 so'm qiymat Jaboyata buqay girifordamda o'zi. Chang ufti akayra? 20000 muomila chankat bozor? Abdaynim. Kilo barkash ham qadan? Kilo barkash savdo ismiga. Abdaynim 1000 so'm bozor kadaysa. Abdaynim 1000 Mana. Abdaynim 1000 Dahma qacha budast. Hazır so'm qisir yakinim bug'uz. Bozor qancha qildi? Bozor narxi 8 so'm qilyapti, buni 1200 so'm qilyapti. Xo'p, 800 so'm qisira. 1000 so'm rakadesta, 1200 so'm, 1500 so'm rakadesta. Bug'uz budast. Narxi buzor. Marhamat.
хушхор барои элита ҳисорӣ ҳамаш хушхор 2000 муомила дора 2000 муомила дора 2200 2000 не 2200 муомила дора чанди рафтеста яка ай 1800 то 2000 рафтеста ё 2000 котара боша андар як 2000 метия ҳамаш хеле элитай бародаршон базеб тоза ҳисорӣ рақамҳоро гап зан кан телефон 404 42 98 98 ноҳияи дӯстӣ адрес гаравтӣ хайдоро боша марҳамат дастафкам ташкил мешавад ташкил мешавад ино чанди майдо майдо 1400 1300 1400 муомила 1200 1300 шам ҳаст инош 900 сомӣ барои ширӣ 900 сомонӣ бо муомила дора бародаро наворо дар ҳаминҷа ҷамъбаст мекунем ҳамаи намуди молҳоро гирифтем аз шумо фақат дастгирии касе то ҳаминҷаро то охирша тамошо кард дар комментария рақами 11 навишта монед чанд кас то охирша тамошо кардагиша мо бифаҳмем саломат ва хонобод бошед лайкҳоро фаромӯш накунед